салом ба кулли мардуми салмон. Дар ютуб канал мезанед ва фоти Рафаил Ҷамшид мезанед, тамошо кунед. Ҳама блогерҳо ҳамира парвофтагиён. Хабар ба дурӯға чӣ дар кор дар ҳамин ютуб мепартоен, худтона барои просмотришда худтона шарманда мекунед. Тамошо кунед. Ҳамаш хабари ба дурӯға. 13/06/2023 Рафаил Ҷамшид вофот кардагиа. Чӣ дар кор? Тамошо кунед. Баъзан блогерҳои ахмақа бародарон чӣ мегӯянд. гӯш кунед. ки рид не блогерое ки дигар ӯ ридагира гиртан дар ҳамаи ҷо хипанд карданд. нав худозада бо як азгара нагира мардаша биброраву дар ютуб пардова ки дано баъзе падарналатит умуман дар дилтон як раҳму шафқат як зара эмо надорем. Нахоҳам хеле шӯхӣ. сар парам веру шудем бега шав сар парам веру ки неужели ту бигири дар бораи мо одам блин наскока ақли ду қадар блин. бародарон ва хоҳарони азиз, салом алейкум ҳама касада, ҳама бародарон ки тоҷик дар кулли Тоҷикистон ва дар